ба тарофаҳои истифодаи нерӯи барқ шумо як бор барои дилпирии худтон ҳамун патентҳое ки дорем проверкашон кунем. иҷа бародарое ҳастанд ки аз вақти пеш моро тамошо мекунанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. аз рӯзи 1 апрел чӣ мешавад, дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорем барои дилпир будани худтон як бор патентотона проверка бикунем ки сӯхтагия ё ки не. номери WhatsApp мебирояд, нависем, проверкаи патентҳо мекунанд. бисёри патентҳоро ҳозир чихеле ки медонед аннулировать мекунанд аз сабаби ягон қонуншиканӣ ё штраф доштан. аз 1 апрел соли 2025 арзиши истифодаи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло меравад. тибқи як қарори ҳукумати кишвар ки аз 11 март имзо шудааст, аз 1 апрели соли 2025 истифодаи барқ қимат мешавад. яъне ки рӯзи 11 март қарори ҳукумат ба имзо расидагӣ шурӯъ карда аз 1 апрел нархи барқ боло меравад. дар куҷо чӣ қадар мешавад? гуфта мешавад ки дар асоси ин қарор аҳолӣ барои ҳар 1 киловатт соат нерӯи барқ 35 дирам месӯбонанд. чанде қабл муовини аввали раиси хадамоти зиддинҳисории ҷумҳурии Тоҷикистон дар нишасти матбуотӣ гуфта буд ки таклифи тағйирот ба тарофаҳои истифодаи нерӯи барқ ба ҳукумати мамлакат пешниҳод шудааст. ба гуфтаи ин муовин, пешниҳод барои боло бурдани нархи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи барқи тоҷик шудагӣ аст. ба гуфтаи ӯ, пешниҳоди дахлдор аз ҷониби барқи тоҷик ба хадамоти зиддинҳисорӣ ворид гардида, хадамот ин масъаларо баррасӣ кардаву ҷиҳати баланд бардоштани арзиши тарофаҳои истеҳсолӣ нерӯи барқ таклифҳоро пешниҳод намудааст. яъне ки аз ҷониби барқи тоҷик пешниҳод шудагӣ ҳамаҷониба дида баромада, санҷишҳо гузаронида, баъд нархи барқ бигем ки аз рӯзи 1 аллакай официални боло бурда мешавад. ин буд як информатсияи нав ки қарори нав ба имзо расидагӣ буд. акнун комментарияҳои шуморо камтар мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки сафар кунед границаи Қазоқистон ва беочират абрадна вориди Россия бишавен, номерое ки дар рӯи экран мебирояд, ҳамин одамо шафёрои бовариноканд. Салихов нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон. созен хубе нака. ман ҳозир дар Арабистони Саудиём. пашти рости гап 2 моҳ мешавад ай Москва омадем. ҳичӣ накардем. ҳаҷ кардем. ҳамиҷа хонаи хеши табородаем. ҳозир равем абрадна Москва. ягон проблема накардам мемонда бошам. бидуем. ягон проблема намешавад. ба ин рӯзо бародари азиз, мисли шумо ҳазорҳо одам мераванд ба зиёрати хонаи Худованд ва боз сафар мекунанд ба Федератсияи Русия. ягон мушкили худтон ба сар овардагӣ набошед, ҳичӣ проблема нест барои сафар кардан ба хонаи Худованд. Зиёев нависонда: айрӯи қонун чанд рӯз пас кор мебиёяд. барои авфи зиндониҳо бугӯй, агар аллакай аз имрӯз сар карда, яъне ки ҳамун бахшиши ҷазо аллакай аз амирӯз сар карда ҷавоб доданашон сар шудагӣ. тақрибан 150 ё 200 нафар зиндонӣ имрӯз аллакай ҷавоб дода шуданд. як нафари дигар нависонда: акаҷон, ман ба Тоҷикистон равам. баъди 3 моҳ омада метонам бо ба Русия. мегӯянд 1 сол пас метонӣ омада. илтимос ҷавоб гардонед. вақте ки 9 моҳ пас рафта метонӣ, ин мигратсиони картаи гости дошта бошӣ. агар аз Россия ки биромадӣ 3 моҳ пас рафта наметонӣ. работа дошта бошӣ, бале, бе ягон проблема бародар. як нафари дигар нависонда: салом акай Сорбон. патенти ма сӯхтагиай. бояд чӣ кор кунам? ай сари нав патент кунам. ҳичӣ бародари азиз, 1 сол интизор мешавӣ ва баъди 1 сол аллакай метонӣ ки боз патента биспорӣ. барои ҳамин мо мегем, дар аввали видео гуфтем ки шумо як бор барои дилпирии худтон ҳамун патентҳое ки дорем проверкашон кунед, сӯхтагия ё ки не худтон дилпир мешен, ин барои фоидаи худтон аст. яки месӯза, яки сӯхтагия меқапан ҷошда депорт мекунад. проверка кардан фоидаи худтон аст. аммо нова нависонда: акам аз 3 моҳа гости омадагиам. бо метонам граница нарафта боз регистратсияи 1 сола карда истам. ягон роҳаш нест? не, мутаассифона вақте ки гости меравен Русия, бояд баъди 3 моҳ шумо аз Россия берун бароен. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон, барои 9 май авф мешавад дар Москва. депортора акаҷон.
бародари азиз, дар ин бора дар канали Сомониён видео кардагиам бораи авфи муҳоҷирон. метавонед ки дар омада дар оҷа тамошо кунед. охирон видеои будагира ҷамшед нависонда. ман медонистам ки ами авф дар ахбор бигам. ту сразу видео мекунӣ. чӣ ба ами тиранги дигаро ай ахбор мегирӣ дарав. агар не ай куҷо бигирам, ай хонаи шумо бигирам ё ки ай ҳамун мозги бесаводи ту бигирам видео кунам. ҳар чизере ки официални қонунӣ нашр мекунанд, баъд мо ҳамун чиза дар бораш видео мекунем, гап мезанем. ами баъзе нафартонда агар маъқул набошад видеои ман хубш тамошо накунед. иҷа бародарое ҳастанд ки аз вақти пеш моро тамошо мекунанд, то ҳозира тамошомон мекунанд. як нафари дигар навишонда: салом Макаи Сорбон. вазъият дар граница ҳозир чӣ хел бошад? вазъият дар граница мисли пештара тафтишот ҳаст. мақсад риск кардан нарен, агар ки депорт бошен ё запрет бошен, ҳамин чизора хуб ба назар бигирем. як нафари дигар нависонда: салом, статьяи 200 қисми 4 меафтад ҳамин амнистияда. 200 яъне ки маводи мухаддир мебошад, 200 қисми 4 намеафтад, барое ки ин сроки аз ҳама баланд шавад. як нафари дигар нависонда: салом Макаи Сорбон. условниёрам озод мешаванд. бародари азиз, дар бораи авф мо дирӯз гуфтем ки ҷиноятҳои миёна, ҷиноятҳои начандон вазнин, мисол содиркардагиҳое ки аз ҷониби ноболиғоанд, аз ҷониби занҳоанд, ҳамин нафарҳо озод мешаванд. ин заватаи амнистия нестае ки мақсад ҳама авф карда шаванд. ба муносибати иди наврӯз муҳтарам ҷаноби олӣ авф кард, мисол бахшиши ҷазо кардак, ва таги 900 нафар шаҳрвандои тоҷик озод карда мешаванд. зиндаву сарбаланд бошед тамошобинони азиз. видеои имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои дигар.